инсоният аз рӯзе ки худро шинохтааст ба тарбияи ҷисму бадан ва варзиш ниёз рӯ овардааст. Барои қонеъ кардани ин талаботи худ аз шигирду шеваҳои гуногун истифода мебарад. Дар гузораи садсолаҳо варзиш ҳамчун як ҷузъи муҳиму ҷудонопазири маъмулии зиндагии мардум табдил ёфтааст. Бо ҳадафи эҳёи навъу риштаҳои гуногуни варзиш ки таърихи ҳазорсолаҳоро ба таркиб доранд, дар Қирғизистон бозиҳои умумиҷаҳонии кучманчиён раҳандозӣ мешавад. Шабакаи телевизионии варзиш имкон дорад аз рафти ин бозиҳо гузоришу барномаҳои мукаммал пешниҳоди бинандагони арҷуманди худ гардонад. ҳоло бошад як гузориш аз ҷараёни омодагии масъулини чорабинии мазкур ба ин бозиҳо манзури шумо мешавад. аз 3 то 8 сентябри соли равон дар шаҳри Чолпон-Атаи Қирғизистон дар мавзеи зебоманзари Истиқлол дуюмин бозиҳои умумиҷаҳонии кучманчиён баргузор мешавад. Дар ин сабқатҳо ҳайати варзишии кишварҳои Туркия, Қазоқистон, Узбекистон, Тоҷикистон, Туркманистон, Озарбойҷон, Муғулистон, Федератсияи Россия, Чин ва Қирғизистон ширкат меварзанд. ба барномаи бозиҳои умумиҷаҳонии кучманчиён намудҳои гуногуни варзиш шомиланд. Варзишгарон барои ба даст овардани мақомҳои ифтихорӣ ва медалу ҷоизаҳо дар 23 риштаи варзиш талош хоҳанд кард. Тоҷикистонро дар ин сабқатҳои бонуфуз наздики 50 нафар аз беҳтарин варзишгарони тоҷик намояндагӣ ву муаррифӣ менамоянд. бозиҳои умумиҷаҳонии кучманчиён мушобиҳи бозиҳои олимпӣ, осиёӣ ва параолимпӣ буда, ин барнома ба хотири рушду ривоҷи анъанот ва расму русум, эҳьё ва рушди намудҳои гуногуни варзиш раҳандозӣ шудааст. ҳаққи муаллифии лоиҳа ба номи кишвари Қирғизистон муҳр зада шудааст. нахустин бозиҳои кучманчиён ки соли 2014 баргузор шуда буд, варзишгарони беш аз 19 кишвари оламро ба ҳам овард. он замон варзишгарон барои ба даст овардани мақомҳои ифтихорӣ дар 10 риштаи варзиш ҳамдари майдони рақобат шуданд. соли ҷорӣ ба эътиноъ бар он ки таҷрибаи аввал муваффақ гузора шуду таваҷҷӯҳ ба ин бозиҳо афзуд, шумораи иштирокдоронаш низ ба маротиб зиёд гардида, навъу риштаҳои варзиш аз 10 то ба 23 намуд расонида шуд. ҳоло ҷиҳати дар сатҳи баланди ташкилӣ баргузор намудани ин чорабинӣ кумитаи тадорукот тадбирандешӣ намуда, иншооти зиёди варзишӣ бунёд меёбад. шаҳраки бозиҳо аз ҳоло омодаи қабули меҳмонон буда, охирин корҳои омодагӣ анҷом мешаванд. дар пойтахти Қирғизистон шаҳри Бишкек соати рамзии эқомат рост намудааст ки сонияҳоро то оғози кушодашавии бозиҳо мешуморад. майдоне ки он ҷо соат гузошта шудааст ба ҷои дӯстдоштаи мардум табдил шуда, ҳамарӯза дӯстдорон ва алоқамандони варзиш ин ҷо ба ҳам меоянд ва тариқи саҳнаҳо намудҳои варзише ки ба барномаи бозиҳои умумиҷаҳонии кучманчиён шомил шуданд ба мардум намоиш медиҳанд. шабакаи телевизионии варзиш барои мухлисону ҳаводорони худ аз рафти баргузории ин сабқатҳо гузоришу барномаҳои мукаммал таҳия ва пешниҳод хоҳад кард.